Добрый день, уважаемые коллеги. Президенти Русия фармонеро имзо кард ки дурнамо ё консепсияи сиёсати муҳоҷиратро барои солҳои 2026 то 2030 тасдиқ мекунад. Ин санад ба зарурати ҳамгироии иҷтимоӣ ва фарҳангии муҳоҷирон таъкид кардааст. ҳадафаш коҳиши муҳоҷирони ғайриқонунӣ ва ҷинояткорӣ дар байни шаҳрвандони хориҷӣ гуфта шудааст. дар санади наве ки онро Владимир Путин имзо кард, танзими хуруҷ ва вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба Русия, шароити будубоши қонунии онҳо, сабти номи муҳоҷирон, додани паноҳгоҳи муваққатӣ ва тартиби дарёфти шаҳрвандии Русия инъикос ёфтааст. дар гузашта мақомдорони рус гуфта буданд ки иқдомҳои ҳозираи назорат бар шаҳрвандони хориҷӣ дар ҳудуди Русия наметавонанд аз эҷоди ба истилоҳи мақомоти рус маҳаллаҳо ё анклавҳои қавмӣ ва минтақаҳои ҷиноӣ ҷилавгирӣ кунанд. дар консепсия ё дидгоҳи нави Путин ба масъалаҳои муҳоҷират зикр шудааст ки афзоиши шумори муҳоҷироне ки барои кор ба Русия меоянд то соли 2030 идома хоҳад кард. бинобар ин ба қавли ин санад, зуҳури чолишҳо ва таҳдидҳои нав ба амнияти миллии Русия такмили сиёсати муҳоҷиратро тақозо мекунад. бинобар ин Русия бояд барои баланд бардоштани масъулияти корфармо дар масъалаҳои марбут ба сиёсати муҳоҷират чораҳоеро рӯи даст бигирад. бар асоси консепсие ки аз соли нав амалӣ хоҳад шуд, теъдоди муҳоҷирони ғайриқонунӣ бояд кам карда шавад ва ниҳодҳои давлатӣ будубоши аъзои оилаҳоеро ки дар Русия кор ва таҳсил намекунанд маҳдуд мекунанд. дар ин байн шумори донишҷӯёни хориҷӣ дар донишгоҳҳои Русия бояд афзоиш ёбад. ба он муҳоҷироне ки қонунӣ дар Русия ҳузур дошта забони русиро медонанд ва дар ягон ҷиноят даст надоранд, роҳҳои осонтари дарёфти шаҳрвандии Русия муқаррар шудааст. ҳамчунин ҳукумат барои кӯч додани шаҳрвандони хориҷие ки ба қавли онҳо аз арзишҳои анъанавии Русия пуштибонӣ мекунанд, бояд мусоидат намояд. консепсияи нави сиёсати муҳоҷират дар Русия дар шароите рӯй кор меояд ки тақрибан ҳар ҳафта мақомоти интизомӣ аз боздоштҳои бераҳмонаву ҳабс ва ихроҷи муҳоҷирон бо баҳонаҳои гӯё риояи қонунҳои муҳоҷират гузоришҳо нашр мекунанд. Думаи давлатии Русия дар 1 соли баъди ҳамлаи маргбор ба толори Крокуси Москав ки дар содир кардани он асосан шаҳрвандони Тоҷикистон гумонбар мебошанд, даҳҳо қонуни маҳдудкунандаи кору ҳузури муҳоҷиронро қабул карданд. мақомоти тоҷик мегӯянд, соли гузашта Русия беш аз 30,000 муҳоҷири тоҷикистониро аз ин кишвар ихроҷ намудааст. Владимир Путин дар нишасти ахири хабарии муштаракаш бо Эмомалӣ Раҳмон ки рӯзи 9 октябр дар шаҳри Душанбе сурат гирифт, гуфт, дар Русия беш аз 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон зиндагӣ ва кор мекунанд. Уважаемый Шарипович, спасибо вам.